Хелас ту бародари як гапот бугум, ҳамин зӯро медонӣ барои чӣ ту дақиқа намечаспа, барои кам бӯй безеб мекунӣ. Бигири ҳам бахтовар 24 як да подписаться кун, ягон духӣ бизан охи ҳами айдомут бишава. Ба худо айба, ман да пеш меистам бу мекунӣ ку дило мешӯра, хак бародари ба меистам пешида. Ҳа зӯро ҳам хенест? Янга шарм накун, ҳо бугу. Ki boş olmadı. Assalomu alaykum. Salom aleyküm. Hamsoyajon, shimo nazdek Nazdek so'zga tinchi, ko'rishib olamiz. Xudo shukr, shimo nazdek so'zga tinchi. Akam omi hamsoyay nautунем aka, як ям Aa, guftane ki guftan. So'zga noxi. Rahmat akajon. Aka chixela megan ki, ayxish tabori dura hamsoyay nazdek. Durust. Akajon, mi xona mehmon omada. Chi xizmat qilib? Mo nav omadagim aka, megum ki, як ду дона пиёз, ду дона картишка медоден aka. Aa, kartishka piyo? Mayli, bajorim deyil, mayli. Yine var o da. Yine. Rahmat kalon akajon, rahmat kalon. Kış olmadı. Ya o hizmetçi etmiyor bu. Hamsayı ne var da? Sen bir şey yok. Bu kim o şey? Biyo hamsaya, biyo. Akajon, bo mayon. Vay. Shimo nazdek akajon. Beş ya, kıdıraşık. Hamsoyajon. Ola bayla bak, gapsa hamsaya. ду дона помидору сабзӣ надорем? Sabzi pomidor. İyi baconu değil hamsaya, baconu. Mayli, baconu değil. Hamsaya da kutanmış. Yine hamsaya yine. ҳамин одами доранда да ҳеҷ да акаҷон раҳмат калом. Шикам не, шикам не. ҳамомо ки як камтар зиндагӣ кунем бо меф. Тобрия. Саломат. Хуш омадед. Бе hamsaya, бе хуш омадед. Hech kim ne, nav omadaga yo'q. Bu kim bu? Biyo hamsaya, biyo. Biyo, ola bak. Rahmat бароям чизае. Ҷавлиса, зинда бошӣ. ҳамин қакофтум истилсин ҳамин саросема шидем омадем. Руған набудай хона. Беравғани? Руған набудай. Майлим, равғанам. Майлим, битим. Акаҷон. Ола. Якам тарак намак ҳам боша ака. Намак? О. Майлим. Намак ҳам худшкала. Майли. Хӯрам ки намак. Ина бародар, ина и намак, ина и руған. Саломат боши ака. Обод бошӣ. Мо ака бо ван мешт. Хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Ҳамсаи хирагӣ, ҳамсаи рангу. Вақти нафаҳмидам айра. Бача. Бисёр кард ки боша бо? Ягон кор кардан намондист. Ҳамсоя? Ҳамсояҷон? Бо тӣ? Вай ҳамун чизае бурдум аз шумо ку баракаи ӯ акаҷон. Аҷоиб ҳамин парфтем пиёз савзӣ ҳамаш намаки шакари хушрӯ ба мазза, бӯи хушрӯ ба мазза кардистай. Неки акаҷон ҳамин меҳмоном як камтар одамои хеле меҳмонои олиқадрам. Гуфтум акаҷон агар ҳамин қак ним кило ҳам боша меша гӯшт медоден акаҷон дар авқот медохтум. Гӯшт? Ҳо акаҷон. ҳамин чизое ки худат мехоҳӣ ку? дан он тараф бозорчай. Анамҷо бира гирифтан.